кӯб карданд. Раҳматилло Зоиров мегӯяд ҳамла ба ӯ ҳадафмандона будааст. ҳамта гардорам уже труба бинам ҳамта омада шудааст. ҳам баъзор успед кардам даста ҳамта кадан ки ҳамун инҷа труба зад. пирӯзии деринтизор ва шаби бехобӣ қаҳрамони ҷаҳон Беҳрӯз Хоҷазода ва дигар варишгарони пирӯзшударо дар фурудгоҳи Душанбе бо тантана истиқбол гирифтанд. ба табло нигаристам ки дар 19 сония вақт буд ва то хатам. тартиботро риоя кунед. Тоҷикстандард аз тоҷирони бозорҳои Тоҷикистон талаб кардааст ки бо либоси ягона ба ҷои кор ҳозир шаванд. ҳар сар бояд кори мо ин ҳар сар меояд назоратчи мо огоҳ мекунанд ки касе ки беформа он кас кор карда наметонад. Раҳматилло Зоиров-раиси ҳизби сотсиал-демократи Тоҷикистон мавриди ҳамлаи афроди ношинос қарор гирифтааст. Зоиров рӯзи 14 ноябр дар суҳбат бо радиозодӣ гуфт, ин ҳамла шаби 9 ноябр дар наздикии манзили зисташ иттифоқ афтод. Ин сиёсатмадор мегӯяд дар бораи ҳамла ба мақомоти интизомии Тоҷикистон муроҷиат кард, вале гуфт то ҳол шахсияти ҳамлаварон ошкор нашудааст. ман ҳамҷа сага бурдам де акун ҳамҷо даромадани будим. А он тараф як занак омад, занаги либоси милликатӣ омаду бе ягон сабаб ҳамин саркат садқаи мусулмон бошу ту бенамозу то ноинсофу интакта омактам о ховарам ман тя нашуносам дигар накунам саги ман кати чӣ кор дорӣ дигар чӣ кор дорӣ вай кати дав корода кунгтам инта гуфтам якбора ҳамин авҷ гирифту ҳамин на падарам монда гишни на модарам монда гишни ҳамин таҳқир кардана сар кард ва ҳоли тамом накард ки ман акун ин тараф рафтани будам як ҷавонаш омад ин тараф ҷавонтараш омад ту Зоирову ватанфурӯшу ту хоини миллату ту узбаки ину вай сар кард ҳамин ҳис кардам ки дар қафом як одам омад вай кати акун манамта истодагим ки анамта сарама гардондам ҳамта гардорам уже труба бинам ҳамта омада шудааст. ҳам баъзор успед кардам даста ҳамта кадан ки ҳамун инҷа труба зад. вақти труба задан ман инта хам шудам ки мана инҷа ба зад дуюм удар ки мана пом ҳамҷа ҷӯ ҳаст ҳамта лаби роҳи мошин ба дарми ҷӯ ба ғалтид якбора ин вақти удар карда сагам якбора ҳур карду худаша ҳамон партохт ин аку дастаманда а як тараф мана почакам ҷӯ ба ғалтид а дуюм тараф ин кашол кард ки ман ғалтидам ки вай ҳамин дар қафо будаги ҳамин гирихт тарафи мост ба инҷа версияҳо ба фикрам зиёд мешад ин масъалаҳо кати барои чӣ ки споришӣ ва махсус тайёр шудагиш ин маълум аст азбаски вайҳо ному фамилияи мана гирифтанд хоини миллату узбагу паданалату касофату дигар ин хел гапҳо одами ношинос ё ки нотайёр ё ноомода ин хел гапҳои гуфтан наметавонад. аз хабари лату ба гузориши хушҳолкунанда рӯ меорем. шаби 14 ноябр фурудгоҳи байналмилалии шаҳри Душанбе шоҳиди пешвозгирӣ бо тантанаи ҷавонпаҳлавони тоҷик ва акнун қаҳрамони ҷаҳон оид ба самбо Беҳрӯз Хоҷазода шуд. ин варишгари 22 сола рӯзи 11 ноябр дар сабқати ҷаҳонӣ дар шаҳри Сочи ба рақибонаш пирӯз омад ва соҳиби медали тилло гашт. Беҳрӯз тавонист бо гузашти беш аз 40 сол таҷрибаи Саид Мумин Раҳимов ҷавонпаҳлавони тоҷикро такрор кунад ва тақрибан ба қаҳрамони миллӣ табдил ёбад. ҳамкорони мо ҳам аз ҷумлаи пешвозгирандагон дар фурудгоҳ буданд. дар дили шаб садҳо нафар дар фурудгоҳи Душанбе ба истиқболи паҳлавонони тоҷик ҷамъ омаданд. ҳамин лаҳзаҳо бояд аз фурудгоҳ варзишгарони тоҷик аз ҷумла Беҳрӯз Хоҷазода қаҳрамони ҷаҳон оид ба самбо берун шавад ва мо ҳам ҳоло меравем ба истиқболи варзишгарон. аксарият дар маросими истиқболи паҳлавонон мехостанд Беҳрӯзро бо ин пирӯзияш табрик кунанд, дасташро фишоранд ва ҳамроҳаш акс бигиранд. ҳама мехост дар мавриди усули лат додани даст аз сӯи рақибаш бифаҳмад. вақте ки ӯ дасти маро бо усули лат додан дучор гардид ман дар он ҷо ҳисси миллӣ ҳисси ватандорӣ маро фаро гирифт. ман
ба табло нигаристам ки дар 19 сония вақт буд ва то хатам намудам. раҳбарияти кумитаи ҷавонон ва варзиш ва намояндагон аз шаҳрдории душанбе ҳам ба табрики Беҳрӯз омаданд ва фарқ аз хонаводаи ӯ ки ба қаҳрамонии писарашон бовар доштанд, интизороти бархе аз масъулини гӯштии навъи самбои Тоҷикистон аз варзишгарони маъруфи дигар ҳам зиёд буд. ба гуфтаи Маҳмад Шариф Сулаймонов, мураббии варзидаи гӯшти, варзишгарони тоҷик метавонистанд ҷоизаву унвонҳои бештар ба даст оранд, вале дар чанд маврид доварон ба иштибоҳ роҳ доданд ва ноҳаққӣ карданд. қувозмоё буд ки доварон камкам ноҳаққӣ карданд. алалхусус паҳлавонони дастаи мунтахаби русияро хеле дастгирӣ мекунанд. доварон дар қувозмои вазни 52 кило паҳлавони мо бисёр омад кард, вале паҳлавони русияро дастгирӣ карданд. варзишгарони тоҷик аз сочи бо 5 нишон, 1 тилло, 2 нуқра ва 2 биринҷӣ ба ватан баргаштанд. Наби Муҳаммад Хоркашев, паҳлавони маъруфи дигар ки баъди як баҳс ва бо мушкил ба мусобиқа расида буд, дар бозгашт тими паҳлавонони тоҷикро ҳамроҳӣ намекард. ӯ барои чанд рӯзи дигар дар Москав мемонад. мусобиқаи ҷаҳонии самбо байни 93 давлати дунё баргузор шуд. ба ифтихори ғолибияти варзишгари 22-солаи тоҷик Беҳрӯзи Хоҷазода барои аввалин бор баъди 14 сола суруди миллӣ ва парчами Тоҷикистон боло шуд. ғолибияти Беҳрӯзи ҷавон бар рақиби бо таҷрибаву овозадораш Стефан Попов то дер дар хотираи мардуми тоҷик нақш хоҳад баст. масъалаи либоси ягона барои кормандони ниҳодҳои мухталиф ки солҳои ахир дар Тоҷикистон ҷиддӣ гирифта шудааст, акнун то ба тоҷирони бозорҳо расид. ин навбат оҷонсии давлатии Тоҷик стандарт аз фурӯшандаҳо риояи қоидаи либоси махсус ва ягонаро талаб кардааст. онҳое ки аз ин дастур сарпечӣ мекунанд, муҷозот мешаванд. Сарвинози Рӯҳулло мавзӯъро таҳқиқ кард. агар фурӯшандаҳо ҳангоми кор либоси ягона ба бар накунанд, 1000 сомонӣ ҷарима мешаванд. бар тибқи қонуни Тоҷикистон дар бораи савдо фурӯшандаҳо бояд либоси ягона дошта бошанд. ин қонун соли 2013 ба тасвиб расидааст, аммо назорат аз иҷрои онро оҷонсии давлатии Тоҷик стандарт акнун шадид кардааст. мисол мо барои формамон ҳар сар бояд кори мо ин ҳар сар меояд назоратчи мо огоҳ мекунанд ки касе ки беформа он кас кор карда наметонад. танҳо дар 11 моҳи соли ҷорӣ 265 ҳолати саркашии тоҷирон аз пӯшиши либоси ягона сабт шуда, онҳо ҷаримабандӣ шуданд. масъулони Тоҷик стандарт бовар доранд, ин иқдом симои фурӯшандаҳоро зебо нишон дода, хизматрасониро ҳам беҳтар хоҳад кард. либоси ягона ё нимтанае ки аз матои оддӣ рангаш кабуд ё сабз ва як порча атлас ҳамчун нишони миллӣ таҳия шудааст, барои тоҷирон бо маблағи аз 60 то 80 сомонӣ фурӯхта мешавад. ҳоло оҷонсӣ дар ҳамкорӣ бо тарроҳони маркази хизматрасонии дунёи нав намунаи гуногуни либосҳои ягонаи корӣ барои соҳибкоронро таҳия кардааст. барои онҳое ки намехоҳанд нимтана пӯшанд, чанд навъи пешдоманҳо таҳия ва пешниҳод шудааст. дар ин пешдоманҳо дар баробари истифодаи порча аз атласу адрас ҳамчунин нишони корхона ва ширкати фурӯшгоҳ инъикос ёфтааст. мутаассифона баъди гирифтани шаҳодатномаи хизматрасонӣ онҳо ба қонуншиканӣ роҳ дода манамун либоси кориро истифода намебаранд. ва имрӯз хеле дидед Тоҷик стандарт тасмим гирифтааст дар ҳолати надоштанашон тибқи кодекси вайронкунии маъмурӣ нисбати онҳо чораҳо андешида ҷарима таъин кунад. ҷарима барои ин гуна фурӯшандаҳо ҷазои охирӣ нест. мақомот метавонад шаҳодатномаи хизматрасонии соҳибкорро бозпас бигирад. он чи тоҷиронро норизо кардааст миқдори ҷарима аст. онҳо мегӯянд барои фурӯшандаҳо хеле гарон аст. таҳлилгарон ба ин боваранд ки пушти ин ҳама дастурҳои нав ба нав тиҷорати гурӯҳҳои мухталиф мечархад ки ба манфиати тоҷирон нест ва соҳибкоронро аз тиҷорату савдо гурезон мекунад. барномаро идома медиҳем. вилояти соғди Тоҷикистон ин шабу рӯз ба таҷлили 25-умин солгарди иҷлосаи 16-уми шӯрои олии кишвар омодагӣ мегирад. қарор аст маросими расмии таҷлили ин сана бо ширкати президенти Тоҷикистон Эмомалии Раҳмон догир шавад. маз дар ҳамин иҷлосия 25 соли пеш Эмомалии Раҳмон нахуст раиси шӯро ва баъдан раҳбари кишвар интихоб шуд ва то ҳанӯз ин курсиро нигаҳ медорад. дар арафаи ин сана ҳамкорони мо бо чанде аз шоҳидони ин ҷаласаи таърихӣ суҳбат доштанд ки мегӯянд то ҳанӯз аз он иҷлосия гӯшаҳои торикӣ боқӣ мондаанд.
و مسئولیت همه خیلی شد که باید که تمام مقامات باید که به استعفا رود. یعنی که پرزیدیوم شورای عالی جمهوری تاجیکستان، پرزیدیوم کابینت وزیران تاجیکستان، اکثریت کسی که در مقام بلند داشت اونا عریضه نوشته به استعفا رفتن. شکل کامل این گزارش رو شما میتوانید در سامانه ما www.ozodi.org پیدا کنید. همچنین رادیو آزادی جریان تجلیل از این جشنواره رو که 16 اکتبر در شهر خوجند برگزار می شود پیگیری خواهد کرد. در برنامه‌های گذشته ما درباره 6 خانواده گزارش داده بودیم که از بدخشان افغانستان به نورین قرغیزستان هجرت کرده بودند. عائله‌های مهاجران افغان که در منطقه بلندکو و سرد روزگاری دشوار داشتند، حالا در مکان دیگر از نو زندگیشان را برنامه‌ریزی می‌کنند. آنها الکی در قرغیزستان صاحب منزل شدند و از حکومت یک مقدار مبلغ را همچون کمک پولی دریافت کردند. عبدالواحد جانبек улу хурсанд аст ки дар ин оғил метавонад чорпояшро нигоҳ дорад. ӯ мегӯяд мехоҳад фарзандони худро соҳиб маълумот кунад, дар ҳамин хона ба воя расонад ва оиладор намояд. нақшаҳоям зиёд аст. орзу дорам духтарамро ба шавҳар бидиҳам. орзу дорам оташдони хонаро равшан кунам, дар дег хӯрок пухта мардумро даъват намоям ва онҳо дуо бидиҳанд. عبدالواحد تو این دم در یورت میزیست. حالا صاحب منزلی 6 حجرگی شده است. این خانواده از پامیر افغانستان به اینجا کوچ بسته به مکان نو مطابق میشوند و میگویند شرایط اینجا بهتر است. نامت چیست؟ نجیبولو. چند ساله ای؟ 8 ساله. و تو خانه مقل شو؟ در پامیر در همین گونه خانه زندگی میکردی؟ نه. میخواهی به پامیر برگردی؟ نه. در آینده کی شدن میخواهی؟ میخواهم در کامپیوتر کار کنم. زندگی جدید و خوراک‌های مختلف. برای همسر عبدالواحد جانبیبی عادت کردن به حیات نو مشکل تر است. هرچند او با تازگی استفاده برق را یاد گرفته است، هنوز طریق آن خوراک پختن نمیتواند. جانبیبی حتی پنهان نمی کند که از آماده کردن خوراک‌های محلی میترسد. ما خوراک‌های محلی را پخته نمی‌توانیم. تفتان برقی را استفاده نمی‌بردیم. چند پیش به ما خوراک‌پزی را آموختند. کوشش می‌کنم از روی امکانیت یاد بگیرم. جانبیبی یک ماه پیش فرزند تولد کرد. برای نگاهبینی نوزاد که با افتخار پرزیدنت او را الماسبک نام گذاشتند، همشیره شفقت گلوی تنتیمیشویوا کمک می‌رساند. آنها کودک را سخت پرپیچ می کنند. دست و پایش را سخت می بندند. در این کار تقریبا یگان فرقیت را نمی بینم. همه لباسی ضروری برای نوزاد خریده شده است. کودکان همه طرفه تامینند. کلید منزل 6 حجره‌ای را که تحفه پرزیدنت الماسبک اتنبایف است، با این خانواده 8 نوامبر معاون رهبر دستگاه رئیس جمهور تقدیم نمود. با جز این برای هر یک مهاجر قرغیز که به نورین کوچیدند از نام پرزیدنت 50,000 سوم دادند. و حالا از یک اختراع نوبتی برایتان میگویم. ماشینی رو که میبینید احمدجان عبدالقیومов نورس 11 ساله توجیک در امریکا ساخته است و میگوید آن در آینده پرواز خواهد کرد. احمدجان خواننده صنف هفتم در حال تکمیل دادن این ماشین است. آن را احمدجان با اپلیکیشن و یا نرم افزار تلفنی اداره میکند که تقویش آفریده است. ویدیو را عبدالرزاق عبداللهیف تقوی احمدجان به رادیو آزادی فرستاد و شما هم ویدیو و عکس‌های جالب خود را میتوانید طریق واتساپ، وایبر، ایمو و یا تلگرام به رادیو آزادی بفرستید. شماره در وبسایت ما گذاشته شده است. با آن همین نواری امیدوار کننده برنامه امروز را تا 24 ساعت دیگر انجام میدیم. تفصیلات خبر و گزارش‌های امروز و دیروز و موضوع روز در سامانه ما www.ozodi.org گذاشته شده است. صفحه‌های ما در همه شبکه‌های اجتماعی فعال است و البته تماشای آزادی ویدیو یوتیوب فراموش نکنید. جهانی سپاس و تا برنامه فردا خدا نگهدار.